рейсҳои Москва прямой рейс шуда шид аз шаҳри Хуҷанд прямой метро Котельники мерава ва бале автобусҳои пештара будан, яъне автобусҳое ки бисёртар кор кардаги будан ва сабабҳои техникишам бисёртар мешид, раҳда мардум бисёртар шикоят мекарданд. ва имрӯз ман хушхабара барои шумо мерасонам ки автобусҳои нави замонавӣ харидорӣ кард ширкати Роҳи Абрешим ва рейсҳо ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа аз шаҳри Хуҷанд ва Федератсияи Россия шаҳри Москва метро Котельники мешавад. Шахсое ки яъне аз Ройгон Авиа харидорӣ мекунед чипта мебиёед, дар инҷа айни ҳол ҳозир дар давоми сёмка нишонтон метавонам бепул, яъне хӯроки обед шумо мебиёед, нишон метаҳед дар номи Қурбоналӣ. Рақамҳои доимии Ройгон Авиа 900 80 84 85, рақамҳое ки аз Федератсияи Россия, яъне шумо мехоҳед ба Тоҷикистон сафар кунед 999 826 84 85. дар ин номеро картова дар номи Қурбоналӣ мебирояд, чекора скриншот мекунед, мебиёред, нишон метаҳед, обед барои шумо ройгон мешавад. Бардораи азиз, баромад рафтем салонам нишонтон метавонад. ҷойҳои нишаст дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, растаяни ҷойи поҳо нишонтон метавонад. Пеш аз оне ки сафар мекунед хулосатона хуб руред. Ручной кладо 5 кило бардораи азиз бисёр нагиред, нашканед, яъне ҷазир накунед. ҳамин техникаҳо барои шумо то ки шумо да хизмат кунад. ба ҳамин хотир хубтараш ки 5 кило ручной гирен, ай 20 то 30 килора багаж гирен, то ки дар границаҳо азоб накашен. ҳар як границада чӣ хеле шумо медонед мефрорен, меброрен. ва мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки яъне шароитҳои хуба барои шумо муҳайё гардонем. марҳамат хоҳишмандое ки мехоҳед сафар кунед автобусҳо қатӣ автовокзал Котельники, Роҳи Абрешим автовокзал Хуҷанд прямой рейс мешавад ва душанбе агар як автобус, яъне душанбе шид прямой ҳама автобус то душанбера меравад. дар Роҳи Абрешим автовокзалда нишонте ошхонаи Кулоб. Бардораи азиз, ҳамкорӣ яъне партнёри надёжни Ройгон Авиа қатӣ, яъне шумо да як вақт ройгон хӯроки обед, яъне нисфирӯзӣ дода мешавад. вақте ки шумо чекотона скриншот мекунед ва мебиёед ай душанбе, медроед ошхонаи Кулоб, инҷа да медроед ва гап мезанед ки мо ай Қурбоналӣ, яъне харидории чипта автобус кардагем. Бардораи азиз, ва ройгон шумо да чой, нон, ош, гӯшт бошад, чизе ки фарқ надорад. вақте ки номи Қурбоналиро мегиред, чекотона нишон метаҳед кассада, номи Қурбоналиро мегиред, ройгон шумо да яъне пешниҳод мекунанд. чизе ки шумо мехоҳед як вақт фақат. Бардораи азиз, ногуфта намона, инам барои шумо, барои дастгириҳои шумо.